танҳо 24-уму 25-ум анами хел распродажа пешниҳоди шумо мешавад. чизе мегирен 35 сомон. нами дуконда ҳар он чизе ки ҳаст 35 сомонай. марҳамат, ҳам духтарӣ ҳаст, ҳам писарона ҳастай. ҳамаи чи ҳаст сифатҳои нағз доран. ин юра бинед чӣ хушракай бо 35 сомон. ба наздикӣ бояд бори наораванд. барои ҳавай инора 35 сомонӣ кардан. хоҳишмандо дер накунен. касое ки барои савдо мехоҳед, касое ки мисол барои падарка ё ин ки барои фарзандонтон, марҳамат, фурсатро аз даст надиҳед. анам хел 35 сомонӣ харидорӣ кунен. душанбе ва сешанбе. имрӯзу пага фақат. гиребинед чӣ хушрӯ. ҳамашон 35 сомонай. иҷа ҳама намуд ҳастай. бисёрай. бинед чӣ бисёрай. ҳамаи ира якта ба якта нишон дода намешава. барои авай хубтарш ки аз наздик омада хитон бинен. ма як чандташа намуна шумода нишон метим. марҳамат, анамин беҳад хушрӯча бои тройка будай. шапкача дора, шортик ва киртача. 35 сомон. размерои то 2-3 солара доран ҳамин либосое ки ҳозир ҳаст дар иҷа. инаи пахтаги як фасон. ай наздик нишон метим тона. бинед иш двойкаяй. иям брукчаш катияю киртачаи пахтагиш кати. бисёрам хушрӯай. беҳад нархи хуб пешниҳод шудагиай. барои ҳавай духтарако биёен. ина барои 2-3 моҳо намхайр турецки. иш ласиначаш кати. инам душ бо туркияй. ина ино ҳастай. иям хушрӯ. 35 сомон. хулас ҳар он чизе ки мебинед 35 сомон. куклоото неяне ки латтаги куклоорам 35 сомонӣ метиҳанд. оз ман куклоошонам нишон метим. ира бинед аҷоибак. инаи киртоҳо хушрӯ ҳастанд. бо ай наздик бинед аҷоиб фасонакан. ина юбкачаҳо ҳаст ҳар намуда. дидед ҳамаи ҳамин бори новинка буд. агар дар хотир дошта бошед ба фикрам ки 1-2 ҳафта пеш ман навор партофта будам. ана ҳозир ҳамашон чизе ки мебинед 35 сомон шудагай. фақат 2 рӯзай духтаро. барои ҳавай фурсата аз даст надода омада аз наздик бинен. инами паплинакошонам хеле аҷоиб хушрӯй. ма духтаракомда гирифтам. вай дафаш нағзай мепӯшанд. салқинак мегира кӯдакора. иҷада куртаҳои бачагиам ҳаст. калонакода. ина бинед то синфи 2 сера куртачаҳои хушрӯ. ёям амин нарх 35 сомон. ҳозир ма шумода куклоошонам нишон метим. ин костюм руко дига нарха на? холоса инами дукон чизе ки мебинед 35 сомонай. бори дигар суроғаша ма шумода гап мезанам. бозори Корвон тарафи тилобозор 12-ум давромадгоҳ. магазини рақами 30. якум ряди магазинои шишагӣ. инамино ҳамаша? и поён? анамино бинед 35 сомонӣ. и сумкачаҳоям чизе мегирен? ё 30 сомон. иш 35 сомон будай. хеле мезана? надошта зайка. хулас беҳад хушрӯча куклачо. ҳамаш 35 сомон. каседа дар кор бошад биёед аз наздик бинен. фақат 2 рӯзаи распродажа дер накунен. боварӣ дорам ки писанди дилтона меёбед. боқӣ саломат бошед. хайр. то наворҳои оянда.